ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чикат дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо барои шумо хабарҳои тозатарин ва муҳими имрӯзаро аз ҷаҳони варзиши ММА пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайка зеркен, мо буша видеоролика сар мекунем. Дӯстон, пеш аз сарчаи видеоролика ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки аллакай дар ҳудуди Федератсияи Русия Инстаграмро маҳкам карданд ва ин дафъа аллакай навбати YouTube аст. Аз ҳамин хотир аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба Телеграми мо обуна шавед, то ки якдигарро гум накунем ва ҳамеша дар алоқа бошем. ҳама рӯза хабарҳо дар Телеграми нокаутиҷӣ пешкаш мегарданд. ҷанговари рейтингии ташкилоти UFC Арман Сарукян муроҷиат кард ки дар муддати кӯтоҳ аз муҳориба бо ҷанговари топ вазни сабуки UFC Ислам Махачев даст кашидааст. Сараввал ӯ дар бораи реванши худ бо Ислам Махачев ҳарф зад. Биёин суханҳои Арман Сарукянро гӯш мекунем. Ин муҳориба барои ман шавқовар аст. ҳадди ақал дар 6 ҳафта мондани муҳориба ба ман муҳорибаро пешкаш кунанд. худи ҳозир Ислам дар дигар дараҷа қарор дорад. умуман аз рӯи нишондодҳои набард мо баъд аз муҳорибаи худамон як муҳорибаи дигар гузарондем, аммо ӯ дар UFC қарор дошт ва ӯ аллакай дар серияи ғалаба қарор дошт. аз ҳамин хотир айни ҳол Ислам дар топ 5 қарор дорад. барои ман ду муҳорибаи дигар лозим аст то ки ба топ 5 ворид шавам. агар то ин лаҳза ӯ чемпион шавад, пас довталаби асосӣ шудани ман ин аллакай мавзӯи дигар аст. мо бо ҳамдигар суҳбат мекунем, асолати вазнпартоӣ кору машқи якдигар пурсон мешавем. мо набард мекунем ва кори худамонро иҷро мекунем. ман бо ӯ ҷанг кардан мехоҳам, аммо ӯ бо ман ҷанг кардан намехоҳад, чунки Ислам аллакай дар топ 5 қарор дорад. аммо ман фикр мекунам ба наздикӣ мо набард мекунем, гуфт Арман Сарукян. хотиррасон мекунам ки дӯстон айни ҳол Ислам Махачев дар Амрико қарор дорад ва муҳорибаи навбатии ӯ бо гуфтаи президенти UFC Дана Вайт баъд аз моҳи Рамазон бар зидди Бенейл Дориуш баргузор мешавад. аммо ин дар ҳоле ба назар гирифта шудааст ки ҷароҳати бардоштаи Бенейл ба пуррагӣ барқарор шавад. ҳамчунин Арман Сарукян оиди аз муҳориба даст кашидани ӯ дар муддати кӯтоҳ ҷавоб дод. дар як ҳафта мондани муҳориба ба ман ҷангро пешниҳод карданд. ман даст кашидам, чунки барои муҳофизат аз гӯштинг омода нашуда будам. барои Ислам омода нашуда будам. махсусан бо Альварес омода шуда будам. Ислам дар ҳамин ҷост, ман низ дар ҳамин ҷо. худи ҳозир бо Ислам ҷанг кардан барои ман фоидае намеорад. барои ман лозим аст ки ман омода шавам. маҳорати гӯштингирии худамро бояд боло бардорам. ҳадди ақал 6 ҳафта бояд омодагӣ бинам. ин дигар хел тарзи бозӣ аст. ман саросима нестам. ман Боби Грин нестам ки барои пул шуда дар муддати кӯтоҳ муҳорибаро қабул кунам. аз ҳамин хотир ман аз ин муҳориба даст кашидам. ба ман гуфтанд ки агар ту аз муҳориба даст кашӣ, пас рақиби ту Альварес бо Ислам набард мекунад. ман дар ҷавоб гуфтам ки ҳеҷ гапе не. ҳозир ҷанг накунам, баъдтар ҷанг мекунам. аммо онҳо Альваресро бо Ислам ҷанг намемонданд. онҳо танҳо ба ман дурӯғ гуфтанд. UFC ҳатто аз Альварес оиди ин муҳориба пурсон нашуданд, гуфт Арман. хотиррасон мекунам ки Ислам бори охир дар турнири UFC Vegas 49 бо Боби Грин муҳориба карда дар раунди якум ғалабаро ба даст оварда буд. ҷанговари рақами дуюми рейтинги вазни нимиёна, рақиби навбатии ҳамзат Борс Чимаев Гилберт Бёрнс нияти бо қарори якҳозаи даварон оварда расонидани муҳорибаро надорад. дар мусоҳибаи TMZ Sport Гилберт Бёрнс оиди муҳориба бо ҳамзат чунин гуфт: ман ба муҳорибаи розӣ шудам ки ҳеҷ кас намехост қабул кунад ва ӯ низ розӣ шуд, чунки ҳеҷ кас намехост бо ӯ набард кунад. 9 апрел то чӣ андоза ҳақиқат доштани хайпи ҳамзатро мефаҳмем. ӯ ҷанговари хуб аст, аммо ман фикр мекунам ӯ дар корномааш бо ҷанговари ба мисли ман во нахӯрдааст. саҳнаи беҳтарин ман мебароям ва ҳамзатро бо нокаут мефиристонам. ман боварӣ надорам ки ин муҳориба то ба натиҷаи доварон равад. намедонам бо усули сабмишн ё ин ки нокаути техникӣ, аммо ман ӯро дар раунди дуюм ё ин ки сеюм корашро тамом мекунам. дӯстон, шумо ба гуфтаҳои Гилберт чӣ фикр доред? оё дар ҳақиқат Гилберт хайпи ҳамзатро хомӯш карда метавонад ё ин ки не? ҷавоби худро дар зери видео ҳатман нависем. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи ҳамзат ва Гилберт Бёрнс рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 дар Ҷексонвилл баргузор мешавад. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои охир аз ҷаҳони варзиши ММА. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. аммо дастгирӣ карданро баҳри пешравии мо фаромӯш насозед, чунки вақтҳои охир дастгирӣ ва фаъолнокии шумо кам ба назар мерасад. то видеоролики навбатӣ, хонаободу сарбаланд бошед.